бо мақсади пешгирӣ аз ҳолати шабгардӣ ва оварагардии ноболиғон ки метавонад ба каҷрафтории онҳо мусоидат намояд, масъулини хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров рейди шабона гузарониданд. чорабинии мазкур камбудиҳо дар самти риоя нагаштани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро ошкор намуд. масъулини самти кор бо ноболиғони милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар доираи талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд дар ҳудуди шаҳраки Ғафуров, ҷамоатҳои деҳоти Исфисор, Хистеварс ва Зарзамини ноҳия чорабинии ҳуқуқие ки маъмулан онро ред мегӯянд гузарониданд. дар рейди шабона таваҷҷӯҳи асосӣ ба ташрифи ноболиғон ба марказҳои бозиҳои компютерӣ, интернет-кафе ва дигар бозиҳои саргармкунанда ва шабгардӣ равона гардид. нобаста аз оне ки чунин санҷишҳо мунтазам гузаронида мешаванд, боз бемасъулиятии 10 нафар волидайни дар тарбияи фарзанд бепарво ошкор гардид ки аз ҷониби милитсия нисбаташон бо моддаи 90 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ протокол тартиб дода шуд. барои ҳамин як бозӣ чанд пул хароҷот мекунед? 3 сомон. ҳар рӯз? Не ҳар рӯз, не ҳар зон трансфер мебарам, футбол бозӣ мекунам, мебарам. шумо хонандаи кадом мактаб? 35. 35 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров? аз ҳама бештар риоя нагаштани муқаррароти қонуни миллӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Хистеварс ба мушоҳида расид. 7 ноболиғ хонандагони мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 5, 34 ва 40 ҳамин ҷамоатро милитсия дар бевақтии шаб машғули бозиҳои хусусияти зӯроварӣ дошта дарёфт. дар натиҷаи гузаронидаи амалиёти рейди шабона аз тарафи кормандони хадамоти пешгирии ҳуқуқи вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 4 хонандагони мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 35 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва 1 нафар ки баъди хатми синфи ноҳияи мактаб мебошад муайян карда шуд. 3 ноболиғи дигар ки волидонашон ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб гардиданд, муҳассилини мактабҳои 18 ва 84 шаҳраки Ғафуров мебошанд. ҳамчунин нисбати соҳибкор аз ҷамоати деҳоти Хистеварс барои ба ноболиғ додани иҷозати воридшавӣ ба маркази бозиҳои компютерӣ бо моддаи 464 иловаи 1 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ протоколи ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. бо назардошти он ки аз назорати волидайн дур мондани фарзандон омили воқеӣ ба амалҳои ношоиста ва кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ даст задани ноболиғон мебошад, хадамоти пешгирии ҳуқуқи вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд чунин рейдҳоро минбаъд низ баргузор хоҳад кард.